намеомам расида Москва дад Литвин я блок ҳами адреналиёш рӯӣ кард. Раҳмат Литвин брат, гап нест. Дек серавно ку ба кока-кола намеброяд. бародарои азиз, агар бифоратон ки бехона ва бедар шен, бифоратон ки бепул шен, бифоратон ки нами агамр гадоӣ кинен, намҷа силкаи телеграм амонам Lucky Jack будроем бозӣ кинен, беобрӯтарин одамтон мекунад, бепултон мекунад, бехонатон мекунад, бедартон мекунад. илтимос ҳами мардума кам фреб кинен. Бародаро, барои фоидаи худат бояд худат меҳнат кунӣ. илтимос ин Lucky Jack билад дуруғай. бачаҳози ҳам мужик каданаи Москва дидам, мега ба худо че суму санги доштум ака, валлоҳ боиш додам. дилат месӯза ҳамун мужик ҳам мебинӣ. Унам ракетачаш меган чӣ меган, накунен бозӣ. ман ҳамин мардак бори ҳамин ҷавози чӣ бародаре ки қатъи ман салом алейк кард, ман пешам бро, ман падари Lucky Jack-ам. ҳамиди ба номи парвардигор мегӯм, меган ки ина коэффициенти д рафт, ина ракетача тари синни боло рафт. ӯ дуруғай. бародаро дуруғай ба худо. ай ман интересоват мекунен, зурум омад ина гуфтестам то ки ба худо дуруғай. қимор ракетача рафт, ин аз 50 сум дам 500 сум кор кам, 8 минут 1000 сум кор кам, 10 минут дақиқа сум кор кам. бародар ӯ мардака пул метаву рекламаш кадистай. иҷара кор буфармонен, кадоме ки даи Москваен ба иҷа кор кунен, лоя ҷамъ кунен, бирен дар Душанбе F-класс бихарен, хонаву дар бихарен, зиндагиро пеш барен. ин Lucky Jack ба худо қасам ягон каса бина накадай намекунад. алло нигабон то мад ягон майда ягон кас дига гап намезанам. ремент табандам ака. нам я такси тоҷик яка даштин, агар ремент табанд не бошад 2000 инҷа мо рафтем. як круг дига фурш мегардам ака. 1000 хилагу ака.